ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хона, замин ва квартираҳои фурӯшиам ҳастай. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. раҳмат бародаро барои дастгирӣ барои лайкотон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. 4 сотиқ заминай, 2 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. дар наздикии мактаб. нархаш 145,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳастай бародаро. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. яккомнатаа квартира дар якум ошона қарор дорад. 46 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. хонаро евроремонт кардагиан, бо чизи чорааш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 295,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. яккомнатаа квартира дар 6 ошона қарор дорад. 46 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% гуфтагиҳои соҳиби хона. дукомнатаам кунӣ мешавад. дар наздикии гимназия Садик дар наздикиш аст. хонаро суроғшина фурӯхта мешавад. нархаш 155,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. дукомнатаа квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 56 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. евроремонт кардагиан, об ва светаш пастаяне мебошад. документ ҳам дорад. поёни 64 микрорайон. нархаш 215,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. 3 сотиқ заминай, хона дуошонага. 5 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. документош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. канализатсияи шаҳрӣ. падвал ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 86,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбутта, поёни бозори Корвон. 3 сотиқ заминай, хона дошонага, 6 дар хона ҳаст. об ва светаш пастаяне мебошад. Документош 100% аст. 2 ҳаммом дорад, 2 туалет, подвал, танӯрхона ҳам дорад, оби шаҳрӣ. хонаҳо бо таъмири замонавӣ таъмин аст. евраримон кардагиян хонаро сӯрошна фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб. нархаш 675 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависед. айкуҷо хона ёбем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротонро дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтед, мо ҳамонҷа иншаллоҳ дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо фақат моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилитса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. фикрҳои худтонро дар комментария нависед. хона, замин ё квартираи фурӯшӣ айгуҷои Тоҷикистон бошад, мо иншоллоҳ дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем бародаро. шумо фақат моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилитса кунед, беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳамада раҳмати калон бародаро дастгирӣ мекунед, дар видео лайк монед, видеоро падилитса мекунед бародаро. ҳазор раҳмат. худованд ҳар яктои шуморо дар паноҳуш нигаҳбон бошад. намхе видеоро падилитса кардан гиред, чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо иншоллоҳ ҳар рӯз ё ҳар 2 рӯз пас ё 2 рӯз пас 3 рӯз пас мо видеоро баровардан мегирем. шумо тамошо кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилитса кунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо иншоллоҳ зуд видеоҳои баровардан мегирем. иншоллоҳ шумо дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед. хай бародаро, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. худованд нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстон.